Бачаҳои азиз, ин мошина худам ҳайкарестам, бо наги ки ин мошин автомат. Ҳозир мерем, иншоалло, съёмка ш мекунем, мебиниш. Фули фула гуфти худам, тавоҷ писидагӣ нестам. Бародарам, кадмин мошин мехарӣ, хоҳиш мекунем, пеш аз харидан бисанҷе, бибинӣ. Ё ки вақт надори, ягон авлодтон, ягон хештавору рафиқотон рой мекунӣ, илтимос, ҳаракат кунӣ ки чикор кунӣ. Ин дарунша бини, салонакша мошин, ин молодёжный, тенҷайда. Ягон касарои карӣ, бисанҷӣ, бибинӣ, усто биёрӣ. Ҳамун суме шумо кор мекунед, 100, 100 0, 500, 600 0. Ин мошина ҷои сумгирӣ чанд сум мекунӣ? Ҷои сумгирӣ 600 сум. Мисоли гап, ҳамин. Илтимос, бисанҷи ҳама тарафа, дар бало намонӣ. Баъд ба и вай барое ки мошин фан мукарам, фрем мукарам, ҳеч ка ҳеч кара фан намекунад. Замони фанкунӣ гузашт. Ба он хотир, илтимос, ҳаракат кунед ки мошина санҷида гиред, бибинед. Хоҳиш мекунам аз шумо, агар бо дар бало намонем. Ина ман ҳозир мефуром, камера намекушам ман. Акаҷон, шумо фурое ки бо дар камера набие, бо дар бало бизанем. Ина, бародари азиз, мошини фули фул, 2017, 2017. Дар апушакаҷон, беташвиш. Ина и кия чӣ меган? Киа Рио бекунакаю чӣ меган? Хачибек, хачибек. Ина, бародаро, худам ҳайш кардам, овардам, деҳқони съёмка кардам ки то шумо чикор кунед, бибинем. Мера баге ки ина, бародари азиз, якни ина 2017, состояние ш бомбачай. Деҳқони съёмка ш кардест ма. Ина багажам калони хушрӯай, багажам калони хушрӯай. Ҷои сумгирӣ 600 ай, ака бародаро. Дига ҳай бо қатиш чақчақ кунед. Пробег и чанд ака? 250 та пробег дора, бачаҳо. Дар Москва, метрои Люблино. Мошини, рақамҳои соҳибаш дар рӯи экран. Илтимос, хича занг занед, мана занг назанед. Илтимос, мана занг назанед ки ина мошинчара диде, бачаҳои ёш, 600-аш мега, занг занед. Худованд хайртон тия, Худованд мушкилито осон кунад, Парвардигор. Сарбуланд бошед. Киа Рио 2017, 600 ҳазор, 2000 200 чанд пробег дорад? 200 чандта? Ҳозир бис худаш бибинем. Ина салон, ина салонакаш. Ҳозир бинемаш ку, ҳозир мегум чанд қа пробег ша. Ина, бародаро, аз наздик бибинем. Ина и ақибаш чия? 259 та пробег дошта. Ина 259 та пробег аст. Ина, бародаро азиз, ҳама тараф мультирул, пуртирул, обогрев, магобрев, ҳамаш ҳаст. Тамом, ҳамаш 100%. Ягон чак накшо, ҳеч шауж наку. Ҳамин одами як нуқта баса, узда мефаҳмидаги мефаҳма. Мошина ки тенҷ. Аллоҳ хайртон тия. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародари азиз, ҳаракат кунед ки мошина чӣ мегӯям, паҳн кунед то одамои ҳамин видеоро паҳн кунед. Одамои мошин ҷош соза, акаҷон, наҷум, наҷум. Одамои чӣ мегӯянд, мошинхар биёван, бигирам. Дар рост ақл мерафтам ки Худо нигаҳдор. Барокина, мошина ки тенҷак. Хуб, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. Бародарон, бифаҳмед, як чиза фаромӯш накунед: рекламае ки ман мошин реклама мекунам, барои ҳақ ма гирифтан мошина реклама мекунам. Мехаранд, намехаранш, ин муҳим нест. 5000 ирасӣ агар фурӯхтанаш, фи сабилиллоҳ, 5000 дига, 10 000, общий 10 000 мегирам. Агар фурӯхтиш, нафурӯхтиш, 5000. Дар ин баъзе бачаҳое буданд ки фаҳмдам кардам, на панҷи якшам додам, на панҷи душам додам, даракшо надорам. Аки намехоҳам дига бигӯм ки надод, ки дод. Ҳо ҳо, ина, бародар, ам ҷош ина сума 5000 мепартоя. Ба он хотир, илтимос, бачаҳое ки суми мена надоди реклама, сума биёред, айбаки бром мошино то. Худо нигаҳдор.